салом бачаҳои афсонадӯсту зебои ман ва инак боз фурсати шунидани афсонаҳо фаро расид. меҳмони барномаи имрӯзаи мо хонандаи мактаби рақами 22 шаҳри Самарқанд Лазизабону Тӯйҷиева мебошад. марҳамат Лазизабону. Обаррече ки масти ман биё давон дукур ҷаву алаф ба дасти ман биёву хӯр кумур наои медиҳам ба гов ки мехӯрад фашар фушур агар ба об ташнаӣ ба ҷӯд автапар пур шикамчаат ки сер шуд ба рақс о гусур ба кишту гул даҳон зани бузак бар ин шатар шуду шунидамон ки мезанам ба химчаҳо тасар тусур. офарин Лаззаҷон. набирагони азизам, афсонаи имрӯзаи ман хари бефаросат ном дорад. буд набуд дар як замон дар як макон як хари нодоне зиндагӣ мекард. хари нодон як рӯз аз назди боғе мегузашт ки дар боғ харбуза, тарбуз, меваҳои рангоранг, ҳандалакҳо пухта хорафта буданд. хар ба меваҳо нигоҳ карду чунин гуфт: табиат ҳама чизро дониста офаридааст. агар ҳаминро дигар хелтар карда меофарид чӣ мешуд? гунҷишка ки дар болои дарахте ин гапро шунида гуфт: эй хар, ба ту чияш маъқул нашуд? хар гуфт: магар намебинӣ дарахти себ чунин калону вале себчаҳояш майда майда. палаки харбуза бошад хурд, вале харбузааш каллаи ман бар ин мебарояд. агар себ ба монанди харбуза мешуду харбуза ба монанди себ мешуд, ана он вақт нағз буд. гӯён хар ба дарахти себ такя кардан хост. ҳамин вақт дарахт ҷунбида як себ омаду ба сари хар зад. вой сарам кафид! гӯён хар сарашро дошта ӯстар рафт. гунҷишка бошад хандиду гуфт: агар бар ҷои ҳамон себ харбуза мешуд чӣ кор мекардӣ? сарат дукафон мешуд. ана дидед бачаҳои азиз, хари нодон чиро мехост. бо ҳамин азизакони ман афсонаи имшабаи ман ба охир расид. ба ҳамаи шумоён خواب شیرین تمنا می نمایم و تا شامگاهان دیگر خیر می گویم.